бо оила шахсоне ки ба Русия сафар мекунанд бо ҳамура 50% ҳисоб карда барои ҳар як аъзои оила ҷои кори бедокумент аввалаш ки намедонем ҳаст ё ки нест. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. ҳатман дар видео лайк бигузорем, бо диққат тамошо кунед ахбороти навай барои шумо. хоб нафарҳое ки дар Москваю Московский област қарор дорем, барои шумо духтари дандон дар кор бошад, гарани нархи арзон хати табобати дандон мекунад. Номерош мебуроям, метавонед ки зангш бизанед, бародари тоҷикмон кори шумора буд мекунад. қоидаҳои нави соли 2027 барои гирифтани патент дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ. бо оила шахсоне ки ба Русия сафар мекунанд дар соли 2027 акнун барои ҳар як нафари оила 50% аз нархи патент пардохт карда мешавад. барои зан, барои ҳар як фарзанд, ҳатто агар онҳо кор ҳам накунанд. патент худ агар мисол мегирем, дар ягон ҷое ҳастем ки 10,000 рубла дар бар мегирад, шумо барои зантон ва барои фарзандтон низ 5,000 рубли пули патент пардохт мекунед. дар ҳолате ки фарзанди шумо ё ҳамсари шумо корам накунад, агар шумо 50% ҳамун пуле ки худтон патент меспоред, бо ҳамура 50% ҳисоб карда барои ҳар як аъзои оила пардохт мекунед. яъне нафарҳое ки оилавӣ ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, ин қонуни нав дар соли 2027 ба ана ҳамон нафарҳо тааллуқ дорад. агар ин хел логично фикр кунем, ҳар як касе ки ба оилаш сафар мекунад ба Федератсияи Русия дар соли 2027 тақрибан 25-30 ҳазор рубл патент пулӣ меспорад. ба ҳамин хотир ин чизора хуб андеша кунед. худованд кунад ки ба рӯза соҳ саломат бирасем ва бо садҳо соли дигар зиндаву саломат бошем. ҳамхели чизора ба маълумоти шумо пешкаш кунем ва шумо пешакӣ хулосаи худтона бубуронед. комментарияҳои шуморо мехонем камтар акнун ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. кадом нафаре ки мехоҳад донистан запрет дорад аз Россия ё надорад, номерои WhatsApp мебурад бинависонем, проверка депортатсия мекунам. ҷабборов нависонда: салом акаи Сорубон, барои чӣ кам видео мекунед? мегуфтем бародар, ҳар рӯз видео нашидестаиш хеле ки иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз видео бикунем, вале аз сабабе ки кормон зиёдае ва банд ҳастем, вақти холигӣ кам дорем, ба ҳамин хотир 3 рӯз 4 рӯза як маротиба видео кардестем озираша. Али Абдуллоҳ нависонда: салому алайкум акаҷон, амнистия намешавад, депортора намекушояд. дар бораи авфи муҳоҷирон ҳозирашда ягон информатсия нест. як нафари дигар нависонда: салом додарҷон, 12 март граница гузаштум, 23 март рафтум гард мондам, 4 сола запрет кардам, аз тарафи корхона ариза кардан, депорти ма ҳуи мешида бошад, илтимос ба саволи ма ҷавоб медодем. яъне ки 90% вероятност аст кушода намекунанд. запрет вақте ки кардам, бениҳоят мушкилеро кушода кардам. як нафар нависонда: неста ягон ҷои кори бедокумент. ҷои кори бедокумент аввалаш ки намедонем ҳаст ё ки нест, лекин як чиза советон метавонем ки дар ҳамин ҳар куҷое ҳастем қонунҳои ҳамҷоро хуб риоя кунем, ба хотире ки бедокумент будан и нелегали будани шуморо мақсад нишон метиҳад ва метавонанд сиртон кунанд, депортон кунанд. Илҳом Умаров нависонда: салом акаи Сорубон, ман гости омадагии Москва, моҳи август Тоҷикистон мерам, бо кай Москва омада метавонам? илтимос ҷавоб бигирем. тибқи қонунгузориш бигирем, агар вақте ки аз Россия мебуроен мигратсиони картаи гости қатӣ баъди 9 моҳ ҳақ дорем ки аз сар Россия бурем. Одилов нависонда: салому алайкум акаи Сорубон, падари мара аз аэропорт омадед ва гардонданд. ма дар паспорташ ягон печат намондам. оё ӯро депорт карданд? мерем ҷои шиноснома ва раводиде ки дар шаҳри Душанбе ҳастанд, проверка мекунед бо тариқи отпечатки ва паспорт. аниқи дақиқша мегӯям барои шумо. Али нависонда: ака ба саволи мо ҷавоб надодем. ака агар 27 сола шавӣ баъди аблағ баҳорӣ дар сезони тирамоҳӣ мебаранд. нафарҳое ки 27 сола шидагем аз даъват ба хизмат озод ҳастем. Муҳаммад Мустафо нависонда: салом ака, ман патент доштум, адона шуд Тоҷикистон омадам, 2 моҳ шуд омадам. ҳозир часни дароям мешавад? бале, мешавад.
ҳамин патент проблема нашида боша, вақти биромадан запрет нашида боша, яъне дар назар дорум дуромада метонем. Бо азиз нависонда: салому алейкум акаи Сорбон, сози хуби саломатиё хубай? Пешараки раҳмат акаи Сорбон, ман қариб 10 мошид омадам ба Тоҷикистон. Патент проверка кардам, патент аннулировать шидагӣ будай, запрет мондиам. вақте ки патент аннулировать шидагӣ боша, запретон карда бошанд, мисол аз сабаби запрет будан наметавонед рафта, ё ки мабулои рафтаи дуромаденам аз сабаби аннулировать будани патент наметавонед патенти нав бигиред. зинда ва сарбаланд бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com